سلام به همه بانوان و گلدختران زیبا. میخوام شما را به کار دعوت کنم. در شرکت فابلیک شخصانی که از 28 اکتبر تا 17 نوامبر در شرکت فابلیک نامنویس یعنی رجیستراسیون میشوند، صاحب چنین تحفه زیبا میگردند. از سری رایال بهترین سری هست که در درونش قطره های طلا وجود دارد. میتوانید نواری بهترین را در نرخ 1 روبل از طرف کمپانی تحفه قبول کنید. واو! حالا ایستید، نگذرانید تحفه و اکسیاهای ما بود نشدن. شخصانی که مدت 8 کاتالوگ صدبالی خود را جمع کرده خرید خود را کرده گذشته رفتن میگیرند، از طرف کمپانی با نرخ 1 روبل یعنی 10 درم صاحب آن همین نواری بهترین میشوند که زیب آشخانه های هر یک زنی تاجیک است. قریب که فراموش کردم، بالای این همه تحفه و پدرکاری کمپانی باز شما میتوانید اشتراکچی روزگیری حج عمره شوید که آرزوی هر یک مسلمان است. پس این فرصت طلایی را از دست ندید. با واتساپ ما مراجعه نمایید. راههای آسانی کار را ما به شما میآموزانیم. Салом, духтараку созед назайн саломатиё хубай тамошобино грандиозный распродажа и хели распродажа то ҳол набуд ҳозир боша беҳтарин распродажа рафтаистай успед кунен ҷои исторада 100 сомонӣ инамҷа ҳозир чизе ки нишон метиҳем 100 сомон шудагай иҷода бисёр крутое ҳастанд ки духтараку бовар кунен нархошон 250 300 ҳам ҳатто буд ҳозир бошад 100 сомон бозори корвон тарафи тилобозор 8 дарвоза 2 қатор ҷои истора ҳама медонад ҷои исторара марамат биёин бо айпеш бирен нигоҳ кунен инамино ҳамаш 100 сомонӣ туничка ҳастай кирта ҳастай ина иҷада бо чанд намуди дигар костюму дигар кадомиша мегирен 100 сомон духтара успед кунен касоне ки омадан наметавонанд бинависен даррав хучун доставкатон мекунанд марамат тамошо кунен духтароира бинен чиха пиҷакҳои хушрӯ костюмҳои фасон ҳамаш 100 сомон ина ишаишта фасон ишаишта фасон 100 сомон анай болопӯшошам духтарон болопӯшо 250 300 сомон будира бинен ҳозир бошад нархаш 100 сомон шудагай и хели распродажа ягон ҷода нестай духтаро беҳад распродажаи хуб рафтестай аз фурсат истифода барен ина и болопӯшам аҷоиботай диден 100 сомон ва ира бинани кистара диден духтарако ҳамишам 100 сомоне мана ҳамаша 100 сомонӣ кардаган успед кунен беҳад распродажаи хуб рафтестай духтаро ина двойкаам 100 сомон двойкашам 100 сомон нигоҳ кунем бурук дораву туничка дора 100 сомон аҷоиб хушрӯвай нархи беҳтаринай духтаро беҳад бовар кунен распродажаи зури зурда ина 100 сомон ана и халатам 100 сомон ая болопӯш мана и халатам духтарако 100 сомон пушча нишон тиҳен 100 сомон марамат дидамҷа чизе мебинен ҳозир бо нишон метиҳем 100 сомон ҳамаш инаи болопӯшакшам фасонакай мана диден бе остинакай 100 сомон марамат духтаракои азиз биёен ҷои истора омада наметонед ина и двойкашам 100 сомон касе омада наметонад духтарако бинависен даррав хучон доставкатон мекунанд мана туничка 100 сомон ина иҷа бо болопӯшо ҳамаи цветош ӯ яки нишон додем ку ина ҳамояй 100 сомон охиам қахшрӯанд духтаро мана беҳтарин нарх ё 250 буд 300 буда нархаш ҳозир боша 100 сомон ҳатман омада айпеш тамошо кунен бинен интихоб кунен духтарако ира бинен ишаишта фасон мана иам болопӯша ишам болопӯша ки фасони хушрӯ мана ин цветшам хушрӯа иам ҳамихел 100 сомон болопӯша ки инами фасонак 100 сомон духтаро хели нарх чӣ хеле гуфтам ягон ҷода нест ҷои истора як бор дигар такрор мекунем мана иам двойкаяй 100 сомон ҷои истора бозори корвон тарафи тилобозор 8 дарвоза 2 қатор ҳама медонад бо ба ҳар ҳол духтаро касе ки намедона ина биёен ина болопӯшакҳои фасон киртои фасон двойкои хушрӯ ҳамара 100 сомонӣ кардистора успед кунен ана иам хушрӯ ина и двойкачаям аҷоиб хушрӯчай 100 сомон брукшкатяй диден материалш бамбукай сезони ҳаминоя ҳам материалш хушрӯи духтаро шута мепӯшен мана 100 сомон инамиҷа бисёрай бор бисёрай бовар кунен ишаишда фасон як ҳамае ира якта ба якта намеша нишон дода леки шумо биёен айпеш борора хитон тамошо кунен духтаро успед кунен тамом нашаванд успед кунен ҳамин навора ки диден дарав биёен ман инамҷа ҳозир видео кардистам сраза мепартом ки шумо успеди омадану харидан карда тавонед мана 100 сомон духтарако распродажа дар ҷои истора
ана духтарако боз як аксияи беҳтарин дар ҷои стора 100 сомон. Инами двойкачаи фасона диден 100 сомон кардаган я намуд хушруван бисёр ё 250 сомон буд ҳозир боша 100 сомон аксияда марҳамат успед кунен двойкаи беҳад хушру дора стора ҳамаша аксия кард 100 сомон. бозори Корвон инамҷо чанд намуде ки ҳастай 100 сомоняи ҳамаш. бозори Корвон тарафи Тилло бозор 8 дарвоза 2 қатор. Мана бинен чанд рангш ҳастай ай ҳами двойкачиҳо ина бурукошонкати хушруча фасонча 100 сомон. Ина иҷада инчунин ҳастай ана хели бамбуковиёш ғавсака ки ҳастан ки ина на замочках духтарако бурукушкати 100 сомон. қа материалш фасонай ина як бор биёен бо айпеш бинен. 8 дарвозаи бозори Корвон тарафи Тилло бозор 2 қатор. Саршави янами 2 қатор да ҷои стораи духтаро иҷада бо кирто ҳастай болопуш кирта ҳама намудаш ҳамаша 100 сомон кардаган. Спорт стил ина духтаро успед кунен биёен айпеш бо ҳамаша ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. омада наметонен бинависен хичон дарав шумода доставка мекунанд. марҳамат 100 сомон. иҷада киртои спорт стил ам аст. ин хеле болопушакам ҳаст духтаро ҳар якша нишон дода намеша леки биёен шумо хутун айпеш ба ҳазур биненда ё ки нависен сурат мепартоянд. ана нигоҳ кунен ина миёям киртаян болопушан ҳамаш ҳозир 100 сомонӣ шид.